сархати хабарҳо. муҳоҷирон аз Эмомалӣ Раҳмон хостанд ихроҷи афғонҳоро боз дорад. замони ҳаракати қатор аз Хуҷанд ба Волгоград муайян шуд. фурӯши билети консерти Манижа дар Тоҷикистон. рӯз бахайр бинандаҳои азиз, навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 6 сентябр аст. муҳоҷирони афғон дар душанбе рӯзи 5 сентябр дар номаи аз раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон хостанд ки раванди ихроҷи иҷбории паноҳҷӯёнро ба Афғонистони зери назари Толибон боз дорад. манобеи муътамади радиои озодӣ гуфтанд ки дар рӯзҳои ахир беш аз 100 муҳоҷири афғонистонӣ маҷбуран аз хоки Тоҷикистон берун карда шуданд. мақомоти Тоҷикистон масъаларо шарҳ намедиҳанд ва сабаби чунин маърака маълум нест. иддаи зиёде аз афғонҳо барои он ки зинда бимонанд ва битавонанд ояндаи атфолашонро танзим кунанд маҷбур ба тарки хонаву кӯшона ва модару ватанашон шуданд. мақомоти Тоҷикистон нагуфтанд ки оё номаро гирифтанд ё не. дар 2 ҳафтае ки хабари ихроҷи паноҳҷӯёни афғон аз Тоҷикистон нашру пахш мешавад, ҳеҷ ниҳоди расмӣ масъаларо шарҳ надодааст. як намояндаи вазорати корҳои дохилӣ 2 ҳафта қабл танҳо гуфта буд ки зиёда аз 30 муҳоҷири афғонро барои риоя накардани қоидаҳои будубош ҷарима бастанд, аммо ихроҷ накарданд. дар Тоҷикистон тақрибан 10 000 шаҳрванди Афғонистон зиндагӣ мекунанд. аксари онҳо мегӯянд ки аз тарси Толибон ба Тоҷикистон фирор карданд. замони ҳаракат ва шумори қатораҳои мусофирбар аз Хуҷанд ба Волгоград маълум шуд. идораи роҳи оҳани Тоҷикистон хабар додааст ки фарду 7 сентябр соати 13 қатораи иборат аз 10 вагон бо нави купе ва пласкар дар самти Хуҷанд Волгоград ба роҳ мебарояд. Анварҷон Латифзода, сухангӯи идораи роҳи оҳани Тоҷикистон, 6 сентябр ба радиои озодӣ гуфт ки ин қатораҳо барои 614 мусофир пешбинӣ шудааст ва то шоми дирӯз аллакай беш аз 400 билетҳо фурӯхта шуданд. ҳар ҳафта рӯзи чоршанбе ҳаракати қатора дар ин масир сурат хоҳад гирифт. арзиши билети сафар бо қатора аз Хуҷанд ба шаҳри Волгоград вобаста ба навъи вагон аз 1200 то 1300 сомонӣ муайян шудааст. ин сеюмин масири мусофирбарӣ ба самти Русия гуфта мешавад. рӯзи 16 август аз шаҳри Кулоб ва 27 август аз шаҳри Душанбе қатораҳо баъд аз танаффуси беш аз 2 сола ба роҳ баромада буданд. ба ин тартиб рӯзи сешанбею шанбеи ҳар ҳафта аз шаҳрҳои Кулобу Душанбе ва рӯзи чаҳоршанбе аз Хуҷанд ҳаракати қатораҳо ба самти Волгогради Русия дар назар дошта шудааст. шаҳри Волгоград маркази вилояти Волгогради Русия дар 980 километри шаҳри Москав қарор дорад ки макони муҳими кору даромади шаҳрвандони Тоҷикистон ба шумор меравад. бисёр мусофирони қатораву ҳавопаймоҳое ки ба самти Русия ҳаракат мекунанд корҷӯён ҳастанд ки бо сабаби бекорӣ дар Тоҷикистон ба он ҷо мераванд ва аз ин ҳисоб оилаҳои худро дар Тоҷикистон таъмин мекунанд. қабл аз идомаи барнома таваҷҷӯҳ кунед ба як огаҳӣ. бинандаи гиромӣ, соати пахши барномаҳои телевизионии радиои озодӣ аз рӯзи 1 октябр тағйир меёбад. аз он рӯз ба баъд навиди бомдодӣ соати 9 субҳ ба вақти Душанбе ва соати 7 ба вақти Москав оғоз меёбад. лутфан ёддошт кунед ва ба дӯстонатон ҳам бирасонеду бо радиои озодӣ бимонед. фурӯши чиптаҳои аввалин консерти Манижа Сангин, овозхони зодаи Тоҷикистон, ки соли гузашта Русияро дар озмуни Евровидение намояндагӣ карда буд, шурӯъ шудааст. ин консерт бо номи Шаҳри Офтоб рӯзи 9 октябри соли ҷорӣ дар Душанбе ва дар толори Кохи Суруш баргузор мегардад. дар ин бора овозхон дар саҳифаи фейсбукии худ хабар додааст. сафари ҳунарии лағвнашаванда моҳи сентябри соли 2022 оғоз шуда, дар қисмати аввал кишварҳоеро чун Арманистону Гурҷистон, Қазоқистону Қирғизистон ва Узбекистон фаро мегирад. Манижа дар зодгоҳаш шаҳри Душанбе низ консерти калон барпо хоҳад кард. ин овозхони тоҷиктабори шаҳрванди Русия моҳҳои ахир мисли дигар ҳунармандони рус барои мухолифат ба ҷанги Украина дар феҳристи сарояндаҳои номатлуб ҷой гирифта, ташкили консерту ширкаташ дар чанд озмуни мусиқӣ дар ин кишвар манъ шуд. мақомоти Русия консерти ӯро ки қарор буд моҳи июл дар Москав баргузор шавад, манъ карданд, аммо ин овозхонро манъ накард ва ӯ барои мухлисонаш дар YouTube консерти
онлайнӣ бо номи мусиқии лағмнашаванда ташкил кард. Даромад аз ин консерти ӯ ба бунёди овозхон равона мешавад. Бунёди ӯ силсила ном дорад ва ҳадафаш кӯмак ба қурбониёни хушунат дар миёни муҳоҷирону паноҳандаҳон аст. баъди тақрибан 1.5 соли баста шудани марз аз ҷониби Қирғизистон барои шаҳрвандони Тоҷикистон, бештар аз 700 донишҷӯи тоҷик барои идомаи таҳсил ба Тоҷикистон баргаштанд. Хабаргузори Азия Плюс бо такя ба манбаи худ аз Вазорати Маориф ва илм хабар додааст, ки бештар донишҷӯёни курсҳои болоӣ хостори идомаи таҳсили худ дар Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон, Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва Донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон шуданд. вазорат гуфтааст, ки то имрӯз ба онҳо зиёда аз 700 муроҷиати хатии донишҷӯёни тоҷик дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии Қирғизистон таҳсил менамоянд ворид шудааст, ки онҳо ба курс ва ихтисоси мувофиқ интиқол дода шуданд. ин ниҳод ҳамчунин хабар додааст, ки бархе донишҷӯён ба донишгоҳҳои Тоҷикистон роҳ хат гирифта буданд, бо мақсади идомаи таҳсил тариқи давлати сеюм боз ба Қирғизистон сафар карданд. имомати Исмоилия рӯзи 4 сентябр эълон кард, ки барои рафъи паёмадҳои сели вайронгар дар Покистон $10 миллион медиҳад. $5 миллион мустақим ба Исломобод ва $5 миллион дигар ба идораҳои шабакаи рушди оғохон дар Покистон тақдим хоҳад шуд. пулро баъди гуфтугӯи нахуст Покистон Шаҳбоз Шариф ва шаҳзода Раҳим Оғохон, раиси кумитаи муҳити зист ва иқлими Бунёди Оғохон ва писари калонии имоми 49 Исмоилиён ҷудо карданд. идораи миллии мубориза бо офатҳои табиӣ дар Покистон рӯзи 5 сентябр гуфт, шумори қурбониёни сел дар ин кишвар ба 1314 нафар расид, ки 458 нафарашон кӯдаканд. дар як мусобиқаи дучархаронӣ дар Кӯлоб даҳҳо кӯдаки аз 3 то 9 сола ширкат карданд. ин пойгаҳро ҳафтаномаи мустақили пайк баргузор кардааст. ҷузъиёти ин мавзӯъро дар гузориши ҳамкори мо Маҳмудҷон Раҳматзода мебинем. пойгаҳи дучархаронӣ кӯдакони аз 3 то 9 соларо дар Кӯлоб ба ҳам овард. мусобиқаро миёни кӯдакон ҳафтаномаи мустақили пайк баргузор кард. масъулини ҳафтанома мегӯяд, ки журналисти шодравон Аслиддин Достиёв кӯдаконро дӯст медошт. аз ин рӯ ба хотири гиромидошти рӯзноманигори шодравон миёни кӯдакон пойгаҳ баргузор карданд. пойгаҳ дар 3 номинатсия сурат гирифт. кӯдакони маъюб, кӯдакони то 7 сола ва 8 сола ва 9 сола. дучархаҳо алоҳида пойгаҳ карданд ва сечархаҳо алоҳида. инҷо Сумая Шокироваи 9 сола барои гирифтани ҷои дуввум дар мусобиқаи дучархаронӣ ашк мерезад. ӯ аз ҷои гирифтааш норозист. волидайнаш дилбардориаш мекунанд. ба Сумая мегӯянд, ки ашк нарезад, дар мусобиқаи оянда ҳатман пирӯз хоҳад гашт. масъулини чорабинӣ ҳам ӯро дар ҷои аввал мебинанд. ҳафтаномаи пайк бори аввал нест, ки пойгаҳи дучарха дар миёни кӯдакон ташкил мекунад. 3 соли пеш дар як чорабинии пайк Сумая ширкат дошт ва соҳиби ҷои аввал шуда буд. чун сабаби ашк рехтани Сумая ҳам дар он аст, ки дар ин чорабинӣ ҷояш иваз шуд. аммо ҳама гуфтанд, ки ӯ қаҳрамон аст. бахши як рӯзи таърих тақдиматон мешавад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 6 сентябрро фаро мегирад. 6 сентябри соли 1940 дар давраи ҳукумати шӯравӣ сохтмони шоҳроҳи Калони Помир ба анҷом расид. ин роҳро дар давраи аморати Бухоро пайвандкунандаи Осиёи марказӣ бо императории Бритониё ва Русия меномиданд. дар солҳои шӯравӣ ин роҳи иборат аз садҳо километр масири асосии пайвасткунандаи Душанбе бо қалъаи Хумб, Хорух, Мурғоб ва Уш гардид. 6 сентябри соли 2017 вазорати тандурустии Тоҷикистон дар тавсияш ба таҳрири расми мусалмонии хатнасур хост, ки дасти кӯдакон дар синни навзодӣ то 20 рӯзагӣ ҳалол карда шавад. дар тартиби гузаронидани хатна, ки вазорат таҳия кард, анҷоми ин расм бо ҷалби ҷарроҳон на устоҳои мардумӣ машварат дода шуд. чун ин одат дар фарҳанги халқҳои дигар низ вуҷуд дорад ва то 7 солагӣ тӯл додани он салоҳ дониста намешавад.
6 сентябри соли 2018 ба мақомдорони тоҷик тавсия шуд ки аз ҳисоби худ дар зодгоҳашон ба истилоҳ корҳои ободонӣ кунанд. манзур сохтмону таъмири роҳ, мактаб ва дигар муассисаҳои иҷтимоӣ мебошад. бархе мақомот ин тавсияро ҷиддӣ гирифтанд, вале бархе суолгузорӣ карданд ки чаро сохтмону иншооти иҷтимоӣ ки масъулияти давлат аст ба дӯши мақомоти ҷудогона вогузор мешавад. дар тоҷикистон бархе шаҳрвандони оддӣ ҳам даст ба таъмиру сохтмони иншооти иҷтимоӣ мезананд, мисли норбиби дӯстмуродове 80-сола, ки ба ҷои зиёрати ҳаҷ бо ёрии писаронаш беш аз $16,000 маблағро ба сохтмони 2 пул дар ноҳияи Деваштич сарф кард. бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст. навиди бомдодӣ буд ки тақдими шумо шуд. агар шумо ҳам аксу видео ё хабари муҳиме доред, ҳатман ба мо фиристед. ҳамчунин навиштани назару пешниҳодҳои худро ба мо фаромӯш накунед. хайр, то фардо дар ҳамин вақту соат. худо нигаҳдор.